Салому алейкум, бародаро. Хушомадтон ба канали марҳама якдӣ лайк зентон, подписатсия фаромӯш накунтон. Бародарҷоно, ман як хонаи тайёр барои фурӯш дар 14-ум микрорайон, бародаро. То охирша тамошо кунтон. Саволотон бошад босони комментария бинависитон. ин 14-ум мана ҳама одамо кӯшида омдагӣ, мана светаш фурда омдагӣ, оби лучински даровардагӣ, ҳама шароиташ ки хонааш. Хонаҳо ғишти сурх ки бародаро. 1.5 ғишт задагӣ, ғишти сурх ки ҳама хона. мана бисмиллоҳи раҳмони раҳим аз сараш мебинем иншоалло. мана бародаро рӯи ҳавлишани бародарҷоно ниҳолошай, ниҳолои дарахт шинондагӣ 2 сола ниҳолаш. мана учечкаш бародаро, учечик свет фурдовору мондагӣ, светои қушкар мондагӣ, фақат симоша киштагӣ недавлидани хона ба. дару тирезаҳош бародаро ҳамаш пластик. шкатурка кардаги, холи полу потолок кардаги не бародаро. мана марҳамат бинтон, полу потолока шоли бародаро новпура, шкатуркаи нақс кардаги, дару тирезаҳоша часпондагӣ, ҳавза шай, подвала шай, 3 дар хона. 3 дар хона, 2 та 11чоба, 1 та 9чоба. инаш 11чоба бародаро. мана марҳамат бинитон, ина дарвозахонааш. анава оби бародаро, оби лучински веши бурори мондагӣ. як ҳафтаи якбор об метиҳад. ман ин дудари хона пешаш айбон. дудар хона пешаш айбон. ними ҳавз бародаро. ними айбонаш ба ҳавз кардаги. ҳавзи калон. данаша обаш пур, ман шода дидам. менамадми наминамадми. обаш хай бародаро. ана ин ҳавли мана ниҳолои шинондагӣ. бисбих сибих ниҳолошай. мана бародаро, мана марҳамат бинтон. ана ин дуюм дараш бародаро, дуюм дар хона. дару тирезаҳош ҳамаш пластик. инам полу потолока шудаги не бародаро. марҳамат карда бинтон. ҳар се хонаам ғишти сурхки 1.5 ғишт задагӣ, ҳамаш ғишти сурхки хона сохтагӣ бародаро. чӯбои кӯнаи хел ҳафтагӣ не, чӯбои нав, ҳамаш чӯбои нав. мана ин сеюм дараш. инаш нӯчӯбаш бародаро. мана ин пеши айбон хонаҳош ки мана ҳар се хонаам тиреза мондагӣ аз тарафи кӯча ба. мана ин пеши хона аз тарафи ҳавлӣ, пеши хона бародаро. деволош ҳамаш деволои худошон. блоки задагӣ ҳамаш деволои яъне ҳамсои не, яъне худошон ҳамаш. мани подвалашай, подвали калонашай. ягон саволотон бошад, мана номери телефон экранда ҳай, телефон кунтон, номери телефон соҳиби хона. маслиҳат кара ҳамаша мефаҳмитон. барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур. лайку подписатсия фаромӯш накунтон. миннатдор.